ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бар дуруст созаен хубаен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Гӯш кунед ки дар имрӯза навор мада чӣ рӯй кардагиян. Я мошини Opel хечибек рӯй кардагияй, ам бародар ба фирм ки зангирай да срочни пулш дар корай, да видео гапш мезанам ки мошинаш чандай. Бочкаи фурӯшӣ рӯй кардагиян. Ак ма зур реклама мекунам ки бояд ҳама чӣ рӯй кунан охи. Ягон кас сатили шикастагиам боша партоен ма рекламаш мекунам. Ана квартира арзон астаи шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар ва дигар ҷоам рӯй кардагиян. Ак ма ҳам ҷои қизиқша гап задам. Магазин астаи дар ноҳияи Хуросон ва хонаи заминӣ астаи дар ноҳияи Файзобод. Фақат таксиара биланд монени видеора то охирча тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмен. Аз киҷо хона замин квартира дар кораи дар комментария ҳозир бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен, мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Хулоса я таърифи созам мекунемш, настерени боша. Рӯй кунен дар мо WhatsApp шуда фақат. Аммо я дона лайки бепла ба ягон сласи кандагӣ бизанен, касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ҳами хонаҳои арзона пропускат накунен, дар канали ма нем кнопкаи подписатсия кун, амура биҷихен. Ана ки мерем устоста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, Грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаё чак навор саршид хишракаги сегушка кор да боши наушникора биза ба мара гушка срочни Opel хечибек соли баромадаш 1993 солаи сӯзишвориш газ бензин кор мекуна. абё моторош 1.6 ана моторш модел бидай, коробка механик, ҳуҷҷат ана 4 моҳи дига дора, балонош ана хадавои ҳисуса ҳамаш тенҷай мега. маълумоти бештара занг бизанен бигирен. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, тарафи Кривой дом да бидай. нархиш 14500 сомон мега. 14500 сомон. камтар дига савдо мешава. 69000 рубл мешидай. номери телефонаш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. мошини зур айне ки пул мешид ҳозир мехаридимаш. бачаё чоли дар ин видео квартира чизои арзон гарини бисёрай, чизои интересни гарини бисёрай. гӯш кунем бардру. бочкаи фурӯшӣ гӯш кесен. бочкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати деҳоти Фахробод. бочкаи саюзияй, оҳанаш бақувватай. ҳамин малаток шапшка мумкин шукоф нашава. маълумоти бештара занг мезанен, мегирен. 12 тона будай бардруи азиз. сифаташ зурай чӣ хеле гуфтам, нархиш 15000 сомонӣ мега. 12 тона бочка 15000 сомон савдо мешава. пули русӣ қати 72000 рубл мешидай. номери Тоҷикистон шам астай, номери Россияш да имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. видеои пешнада комментария да навистабдем ки квартира дар кораи шаҳри Душанбе гап нест бардро. ин ҳаят ҳамада рӯй кардан гӯш кунен. срочни квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши кожзавод. духонага 1 метр 40 квадратаи ремонтчи миёна овсует ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. қариби хона да мактаб, саддик, балнисаи Истиқлол, бозори Султони Кабир наздик будай. хулоса точкаи зур да будай квартира. нархша 350000 сомон мега, арзон мешава. срочни бардро пулш дар корай. пули урусӣ қати 1,780000 рубл мешидай. номери телефонаш ҳастай, занг зада маълумоти бештара бигирен. ҳамин видеои мара қариб 10-15 ҳазор тамошо мекунане ки ай 10 000 кас лайк мемона. бардрои азиз, лайка биҷиқен. ҳамин чиликотона намегаза лайк.
биҷиқен дилто дур барава ягон муза қатӣ бизанед ё сламси қатӣ бизанед ки чиликотона нагаза. бардорои азиз, кам-кам насрен ҳастай шӯхӣ мекунем шерӯи нар. Иса гӯш кинем ки як хонаи арзон дагзаштем. Хонаи фиши бардору қародура дар шаҳри Левакан пештара сарбанд деҳаи Ботробо дишта будай. Хона лави кӯча дай мега 8 сотиқ замин 4 дар хонаи фасон кардагӣ 3 подвали дигарам доштай. Ремонти хона миёнаи ову светаш ҳастай ҳуҷҷатош 100%, я мошин санг, я мошин шебен овардагӣ тайёрай. Бардорои азиз, ҷои магазин аптека кардан иҷозатнома дора мега нархиш 130,000 сомон. Савдо мешава. Хонаи фурӯшия бардро ана ҷой барои магазин аптека иҷозатнома дошта ҳамиш плюс будайне ки нархша 130,000 сомон мега арзон мешидай 660,000 рубл мешава. номерои поёнгиш дар имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бовар ки нархи зуруш мега 130,000 сомон. ҳам пул мешид ҳози худа мехаридимаш. бачаҳо, ча мегзарем ба эълони навбатӣ, монда набошен. хонаи фиши бардору қародура дар ноҳияи Хӯросон тарафи стансияи Даҳана гуфтагия пеши раҳи Қирған Душанбе. 5 сотиқ заминда 3 дар хона қатии калидораш кардагӣ ба ният дар дриншай. Ремонтш миёна будай бардору светш ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам. қариби хонада мактаб, магазин наздик будай. нархша бардорои азиз 120,000 сомон мега. 120,000 сомон. 5 сотиқ 3 дар хона дар ноҳияи Хӯросон чӣ хеле гуфтам, нархиш 120,000 сомон арзон мешава. 610,000 рубл мешидай. номерои бологиш дар имо дора, номерои поёнгиш дар имо WhatsApp дора, номерои расияшай занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам я магазини фурӯшиам роӣ кардагиан мода. Бардорои азиз, ина вақт соат шомад магазинам гап мезанам. магазини фурӯшӣ қародура дар ноҳияи Хӯросон савхози Фахробод, бозори Фахробод дишта будай. 16 метри квадратияй. ҳозираш дар бардору магазин холияй. фақат ами бора мезани савдо мекунӣ. точкаш зурай савдошам бардору созай. рӯзои якшанбе бозори Калон мешидай. агар борот качественӣ боша, ами савдош созайда бардорои азиз. мумкин ами да як рӯз ду рӯз ами пули магазина бирорида. ин магазин бардоро дар ами маркази Фахробод будай. маълумоти бештара занг мезанен, аз соҳибаш мепарсен. нархша 75,000 сомонӣ мега. 75,000 сомон. 370,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирем бардорои азиз. чӣ хеле гуфтам, ана магазини фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон савхози Фахробод да будай. ана бозори Фахробод шуда, мисол касе ки рафтагия медона. 16 метри квадратӣ, ҳозираш да магазин холияй. хай хулоса номерои телефонаш аст, занг мезанен мегирен, оз бо маълумотша гап мезана. ин ай тарафи дурини бозор, сеюм магазин, ай тарафи бозор сеюм магазин. ин тараф ин парс стенаи оҳанӣ. ин тагиш кафелна оз дигар. чум ҷое ки бор мезанем ҷош кафелна. Труднощи. 16 квадрат мегӯям. Тоза 16 квадрата нигоҳ. ҳай берун. Намунат банк. банки ҳумо. драфт соя каши навхе. ай ки ҷое ки хона намондесам дар комментара бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. бардорои азиз, ин хона десен қародура дар ноҳияи Файзобод қариби пост дишта будай. ҳастем бачаҳои Файзобод, ина хонаи арзон бешухӣ ай даст натен шавхӣ. хонаи фиши қародура дар ноҳияи Файзобод қариби пост 12 сотиқ заминда 3 дар хонаи хушрӯ кардагӣ, ди хонаш ремонт дора мега чӣ хеле дастурат десен. ову светаш ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ошхона ва дигар чизошам сохтагӣ бидиян. нархша ҳамагӣ 130,000 сомон. чӣ хел нархи арзонда бардорои азиз. 130,000 сомон хонаи хушрӯра бихарен касе ки пул дорен. али шам мешава ба хона дар шаҳри Ваҳдат боша мега.
ана чӣ хеле гуфтем 130,000 сомон 670,000 рубл мешидай. номерои бологиш номерои тоҷикистон шай, номерои поёнгиш ҳам номерои тоҷикистон шай. дар номерои поёнгиш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, хай камтар видеош ана дарозтара. ман ҳамиҷа як чӣ гап занам. агар шумо хона дошта бошен, мошин дошта бошен, квартира дошта бошен, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, бардурои азиз, метавонен ки дар номерои ма ана дар WhatsApp бинависен. мада удобнитаре дар WhatsApp бардуро мисол хонаҳои фурӯшитона дар мо роӣ кунен, сурат боша, видео боша, мо барои харидоро рекламаш мекунем. номерои ма ана дар якум комментария закрепит кардагиам. номерои ма дар якум комментария закрепит кардагиам ва аввали ҳамин видеода номерои ма ҳастай. ана далши видеоро тамошо кунем бардурои азиз. бачаё ча ховуд набараки мегзарем ба квартираҳои арзон. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешнаш Регаре касе намедона, як комната 9 этажда 46 квадратни метр. сентри шаҳри Турсунзода дабдая бардурои азиз. дом новостройка, хона без ремонт, коробка. суратҳои дирнаш ба фикрам нестай. хай мисол касе харидор бошен рафта мебинен. соҳиби квартира мегӯяд ки срочни ана мефурӯшем. рӯ парои клиника дабдай, клиникаи табибон дабдай бардурои азиз. сентрда қарибишда парк Садиқ ана бозор наздик бидай. нархиш 150,000 сомон мега. 760,000 рубл мешидай. арзон алиш мекадай. номерои телефонаш аз занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаё ча мегзарем ба 9 миллиони имрӯза билбил воре хондесем. лайка фаромӯш накунене ки и хона десем бардор квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дихонага 9 этажда бидай 57 квадратни метрай. дом бардоро новостройкаи хона без ремонт, коробка чихеле десен. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагия ки ана хона навошиёна бидай, навошиёна дар Ваҳдат. нархиш 160,000 сомон. комнатаи 160,000 сомон дар шаҳри Ваҳдат 810,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, конкретни харидоро зангиш бизанед. бачаё ча мегзарем ба 10 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунен. квартираши бадро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа. як хонага якум этажда 47 квадратни метрай. дом бардро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рӯ парои ана мактаби инноватсионӣ, тарафи шаҳло дом тайёрай. ана метавонӣ ки ремонтша бикунӣ, будрои зиндагӣ кунӣ, ҳуҷҷатош 100%, техпаспорт дора. дар наздикии дом ана мактаб, Садиқ, масҷид ва бозор наздик бидай. харидори аниқ занг зада маълумоти бештара мегирен. варианти дихонагаш карда мешава. нархиш 170,000 сомон таргават мекадай. 860,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, харидори аниқ занг бизанед. хуб, акай ғиёсиддин навистае ки гилат гили тарай, овози савдутиҷи дигарай. боваркам на сам дели дигарай ухида. ба фикрам фарқ мекунад гапзанӣ, овоз повоз ҳама ништияга канали савдутиҷи. хай хидматка таъриф накунам. раҳмат акай ғиёсиддин, гапат надорам шеринар, ҳама вақт зинда бошӣ, саломат бошӣ, фақат ба пеш, савдутиҷиам ба пеш. хуб, мехонем як комментария дигара. салом навистае. аслан салом навистае, гуфтам ва алайкум салом. навистае ки гила дизит фирӯза, лайка задам ба муза. зинда бошӣ мега. гап нест ака Аслан, саломат бошӣ. нависае ки ака гуфтӣ лайка ба сламси биза, задам мега экрани телефонам шикаст. ака чӣ кор кунем? ту бе лайк мондӣ, ма бе хона мега. гап нест ака. кай сироҷиддин саломат бошӣ, гап нест. иншолло ки ана экрани телефон тамера ягон усто алиш мекунада ака. ана ака айгаз бензинда мегзарем. мизроб нависае ки гилат гили олу, э духтари ховолу, оша хурди сер кадӣ, ай савдутиҷи дер кадӣ.
акай було навистае ки гил дар даруни банка лайка задам бо танка ба бетер бужиқен лайка анами ана навистагӣ нест бовар ки хеле названи имяш навистагӣ нест не ки бовар ки комментария зур навистае қанша бизана ин видеои мара тамошо киса боша қанша бизана мисол ана апашкай хоҳара ё акай додарай гӯш кине ки чӣ навистае гила мондам да кӯза лайка задам ба мӯза мо бачаҳои ғариб панҷ мемонем ҳаррӯза ина бардури азиз чӣ хел зур навистаеда қанта биза шеринар бардури азиз хай настроение буд кам-кам қаттон шухӣ кардем чақчақ кардем худованд ҳамеша ҳам хел настроение мо шумо зур бошава қатти шумо ҳам хел чақчақ кунем дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки чизе арзонтар рӯй кардан ман ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур будан шеринар аз ки ҷое ки хона намондам дар комментария бинавис ман арзонтар ёфта дар канал мемонам ва бардури азиз ана то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден ва бардури азизот як камтар видеоро мемонам ана як ҷиянай камтар мисол мазаш мегреза яке да балниса мисол хоб мерава ана дорувош да сум дар кор мешава кам ози видеош ҳамонам бардури азиз агар имкониятон боша шароитотон боша ягон сомонӣ ё ягон мисол рубли ягон сомонӣ дар аму карташ партоен карташ душанбе сития бардури азиз ози видеоша мемонам кадоме ки бардуро шароит надорен напартоен агар шароит дошта бошен ба партоен бардури азиз маҷбур намекунамтон саломат бошен то видеои оянда худованд нигаҳбонтон боша дӯстони азиз додара ки дар навори десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шуда баъди сирх шудан сиёҳ шуда дигар илоҷиш нашуда дидам ки мисол почааш сиёҳ шуда почааш ай зону камтар болотар биридиян ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен хайна бардуро мисол бо хутон гӯш кунед Não, cheguei já.